Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 18 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубли 155 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Квартира, ҳавлӣ ва замини фурӯшӣ. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кор. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. салом дӯстон, ва пеш аз саршавии навор як эълон. Шумо метавонед барои занҳои оилаатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. Доставка доранд ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. Марҳамат дар каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. Ссилкаш дар комментарияи видео. Танҳо занҳо муроҷиат кунанд. Якум сар мекунем аз замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонии пештара Московский, вилояти Хатлон. 7 сотих замин мебошад, 3 дар хона бо веранд, битонои хона рехтагиай, дурунуш полни пур кардагиай, документошам 100%. Маълумоти бештар бо занги телефонӣ. Нархи замин 55 000 сомонӣ мебошад, бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар автоцентр. Духонага квартира бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои навастройка. Худи бино аз 4 ошёна иборат аст. хона падъабой кардагӣ тайёрай. хонаҳош ҷудо мебошад. техпаспорт дорад. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ. ҳуҷҷатошам 100%. нархаш 170 000 сомонӣ мебошад. ва касе ки надонад автоцентр дар куҷои и поёни саховат мебошад, повороти Корвон. аз ноҳияи Ёвон хоҳиш кардан марҳамат. Якхонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ бо ремонти люкс таъмин аст. Бо чизу чорааш фурӯхта мешавад дар хонаи 143 Лисной, пеши почтада, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ. Нархаш 145 000 сомонӣ, бо савдаам дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб. Як этажа ҳавлӣ дар 5 сотих замин, 4 дар хона бо масоҳати 120 метри квадратӣ. Як кухни, туалет, баня дар дарунаш, об, свет дорад. хона дар наздикии аэропорти Кулоб қарор аст. нархаш бошад 145 000 сомонӣ ва алишам мешавад. метавонем ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Якхонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои навастройка ҷойгир аст. доми 3 этажада. ремонтош навай. документҳои хона 100%. техпаспорт дорад. нархаш бошад 180 000 сомонӣ. қарор аст дар политехникум, шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Якхонага квартира бо масоҳати 20 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. ремонт дорад. и бывши общежитие, яъне хобгоҳ мебошад. техпаспорт дорад. бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор аст. ориентир назди парки Навда, ресторан Дӯстӣ, Амирхон ва наздикай ба продуктовии магазини 34 микрорайон. Дар наздикиш мактаб, детсад ва якчандта магазин.
соҳибаш риэлторай ва хоҳиш мекунад ки фақат ё ки вайбер ё ки имода нависен, занг назанен. Нархаш бошад 85 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 10 сотиқ замин, 5 дар хона, қарор аст дар Чойрух Дайрон. Коттедж мебошад ва сарай дорад, гаражам дорад, агароди калонам дорад. Нархаш 250 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз Зарафшон хоҳиш кардан, марҳамат. Ду хонага квартира бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 11-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино 13 ошёнага мебошад ва қарор аст рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон. Ба 30-солагии истиқлолията супорида мешавад. Айни ҳол корҳои фасадкунӣ ва болопӯшкунии бино рафта истодааст. ин хонааш мо метавонем ба ҳазур ба сехонагаам табдил тиҳен. масоҳаташ имконият медиҳад. Нархаш бошад 200 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, як этажа ҳавлӣ дар 11 сотиқ замин, 2 дар хона. Нархаш бошад 130 000 сомонӣ. Арзонам мешавад ва алишам мешавад. Бо мошин айболоиш сумбта соҳибаш мегӯяд. Дар деҳаи Қизилкала қарор аст. Шаҳри Бухтар, марҳамат. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, якхонага квартира бо масоҳати 54 метри квадратӣ. Инаш мо ба ҳазур метавонем ба духонага табдил тиҳем. Дар якум ошёнаи бинои новостройка бе ремонт. Ва рости гап ман нафаҳмидам чиба ки и якум ошёнашда магазинай, магазини либоса. И значит ё ки соҳибаш дуюм ошёнара ба назар дора, ё ки полуподвала ба назар дора. Рости гап нафаҳмидам. Дар кӯчаи Айнӣ қарор аст. Нархаш бошад 217 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз 46 микрорайон дар комментария хоҳиш кардан. ҳамқа мегӯям ки 46 микрорайони хуб мебошад ва нархаш камтар баланд аст нисбат ба дигар ҷойҳо, чиба ки дар дуруни шаҳр дохил мешавад. ина марҳамат, яке аз арзонтарин хона дар ин территория. Духонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. Ремонт дорад ва дом бывши общежит мебошад. ҳозир часняй аз ду тарафаш бозори Султони Кабир ва Саховат ҷойгир шудагиай. ҷойи хуб дай, чизош қати фурӯхта мешавад. Стенка, кондитсионер ва термикси 80 литра. Падезиш обшияй. Дар дуруни падез 6 хона дорад. доми кирпичняй ва площадкаи калон дорад. Нархаш 215 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Туз, 12 сотиқ замин, 8 дар хона. Хона бо тамоми условияш фурӯхта мешавад. Качалка дорад, моторчик, ҳамаш қоидавӣ. Харидори конкретни боша бо чахчах мекунем, мега соҳибаш. Суроға айпеши мактаб, кӯчаи сеюм, яъне кӯчаи Садриддинов, охиронхона. Нархаш 250 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гурхурда. Свет об ҳаст. 5 сотиқ замин, 4 дар хона. битонош рехтагиай. 2 подвал дора бо магазин дора. Бардоштагӣ болош маҳкамай. ҳуҷҷатҳош 100% мебошад. Нархаш бо маслиҳат.
ҳавлии фурӯшӣ дар маҳаллаи Гулбута, шаҳри Душанбе, 2 сотиқ замин, 4 дар хона бо ҳаммом. Нархаш бошад 180 000 сомонӣ, бо муомилаам дорад. Маҳаллаи Гулбута, касе ки надонад, ин поёни корвон мебошад, яъне баъди корвон. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи Шаҳрбур, 2 дар хона, кухнӣ, баня дар даруншай, заминаш бошад 8 сотиқ мебошад. Об, свет ҳастай, нархаш бо маслиҳатай. Аз номи канали Dom TJ гап занед, насиб савдои хуб мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Дашти Майдон. Дар пушти хона мактабай айроҳ, он тараф беморхона мебошад. Об, барқ доимӣ, 40 сотиқ заминай, 3 дар хунаяй. дарахтҳои мевадиҳанда дорад. Нархаш бошад 145 000 сомонӣ, бо арзонам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор шумода.